салом ба мухлисони бошгоҳи Барселона. Барои Усман Дембеле баъди анҷоми равзанаи трансферӣ пешниҳод карданд ки шаҳрномаро бо розигии ҳардуи ҷониб қатъ намоянд, вале ӯ ин пешниҳодро низ рад кард. Жон Лапорта дар мусоҳибаи худ бо рӯзноманигорон дар суоли оё ӯ омода аст ки барои омадани Эрлинг Холанд мукофотпули гарон пардохт намояд ҷавоб дод. Яке аз 4 футболбозони нави дастаро бояд аз иштирок дар Лигаи Аврупо маҳрум созанд ва интихоби футболбоз барои хави дарди сар эҷод кардааст. Шакли пурра ин хабарҳоро имрӯз бароятон шарҳ медиҳем. Аз шумо дӯстон ҳамавақт лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, якчанд муддат футболи дастави ба танаффузи зимистона рафт, аммо ба наздикии моро тоб рақобатҳо дар пеш интизор аст. Бавария дар майдони худ Лейпцигро пешвоз мегирад. Дар серия А моро дербии нотакрор байни лидерони чемпионат Интер ва Милан интизор аст. қаҳрамони чемпионати Фаронса Лил дар майдони худ лидери чемпионат ПСЖро пешвоз мегирад. Оё Лео Месси метавонад дар соли нав голзаниро сар кунад? Тамошои ин бозиҳоро бо 1х метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. баъди пӯшида шудани равзанаи трансферии зимистона Барселона бо Усман Дембеле пешниҳод кард ки шартномаашро ҳамин ҳозир қатъ намоянд, вале Дембеле ин пешниҳодҳоро қабул накард. Дембеле иброз намудааст ки намехоҳад Барселонаро тарк намояд ва то охири шартномааш дар Барселона мемонад. Барселона намехоҳад ки шартномаро бе розигии Дембеле қатъ намояд, зеро бошгоҳ маҷбур мешавад ки тамоми маоши ӯро то тобистон пардохт намояд. Ба Дембеле иҷоза медиҳанд ки бо ҳайати асосӣ тамринҳояшро идома диҳад, вале иштирок кардани ӯ дар барояш хеле душвор мегардад ва танҳо дар сурати ҷароҳатҳои зиёд бардоштани футболбозон ӯ имкони бозӣ карданро пайдо мекунад. Вале ҳамлагарон дар Барселона аллакай хеле зиёд шуданд ва эҳтимолан то тобистон ӯро аз бозиҳо маҳрум месозанд. қан занад Дембеле барои садоқаташ. Ба Дембеле ӯ какори барои садоқати самимӣ доштанашон ба дастаҳое ки бозӣ доранд гап надорам. Онҳо чунон дастаҳояшонро дӯст медоранд ки то охирин дирами маошашон, ой бубахшед, то охирин нафасашон намехоҳанд ки дастаи дӯстдоштаашонро тарк намоянд. Ана инро садоқат ба Барселона мегӯянд. Жон Лапорта дар мусоҳибаи худ бо рӯзноманигорон иброз намуд ки ҳайати директорони собиқ таҳти роҳбарии Хосе Бартомеу худсарона мукофотпулиҳои гарон пардохт мекарданд ки барои харҷ кардани чунин маблағ онҳо асос надоштанд. Яке аз рӯзноманигорон ба ӯ суол дод ки оё ба хотири овардани Эрлинг Холанд ба Барселона Лапорта бештар аз 5% мукофотпулӣ барои агентону наздикони Холанд пардохт мекунад ё ин ки не? Ва Лапорта дар ҷавоб чунин гуфт: ягона коре ки мо ҳаргиз намекунем ин мукофотпулиҳои беасос пардохт кардан ҳангоми трансферҳои нав аст. Дар гузашта чунин буд ки барои шартнома бастан бо ягон футболбоз бояд барояш мукофотпулӣ муайян пардохт намоем ва агар мо ин корро анҷом диҳемам аз ҳад зиёд ва барзарар пардохт намекунем. ҷаноби Лапорта низ агар корҳои Бартомеуро такрор накунад хуб аст. Масалан, расман Бартомеу эълон карда буд ки Неймарро ба маблағи 17 миллион евро оварданд ва баъдан маълум гардид ки 40 миллион евро мукофотпулӣ фақат барои падараш доданд ва пули трансфер дар маҷмӯъ бештар аз 100 миллион евроро ташкил дод. Лапорта агар 5% мукофотпулӣ доданӣ бошад барои трансфери Холанд, ин маблағ наздики 4 миллион евро аст ки барои чунин мукофотпулӣ Раёла ҳатто шикамашро намелоқонад ва падари Холанд бошад аз падари даст мекашад ва падари угаӣ пайдо мекунад барояш. Ба ҳар ҳол то тобистон интизор мешавем ки чӣ ҳодиса рух медиҳад. Барселона маҷбур шуд ки яке аз футболбозони нави худро аз иштирок дар Лигаи Аврупо маҳрум созад. Мувофиқи қоидаҳои УЕФА бошгоҳ танҳо 3 футболбози дар равзанаи трансферии зимистона харидаашро метавонад барои иштирок дар мусобиқотҳои аврупоӣ ба қайд гирад. Дар моҳи январ Барселона Дани Алвес, Пьер-Эмерик Обамеянг, Ферран Торрес ва Адама Траореро ба имзо расонид ва яке аз ин 4 футболбозро бояд аз иштирок дар Лигаи Аврупо маҳрум мекард. Ба замми ин Ферран Юдглав ва Абде Эзазули низ дар Лигаи Аврупо иштирок намекунанд, зеро онҳоро бошгоҳ пеш аз мавсим дар ҳайати захиравӣ дохил накарда буд. Аз 4 трансфери зимистона Дани Алвесро дар рӯйхати иштирокчиёни бозиҳои Лигаи Аврупо ворид накарданд ва Хави шахсан бо муҳофизатгар суҳбат намуда вазъиятро ба Алвес фаҳмонд. Дани Алвес бе ягон норозигӣ интихоби сармураббиро қабул кард.
замоне ки ин хабарро хондам, шахсан ман фикр кардам ки аз ин 4 футболбоз Дани Алвесро аз иштирок дар бозии Лигаи Аврупо маҳрум кунанд, зеро 38 сола будани ӯ кофӣ аст ки ҷисман чунин бозиҳои зиёдро Алвес тоб оварда наметавонад ва барояш бояд вақт ҷудо намоянд ки ақаллан бор набераҳояш имкони бозӣ карданро дошта бошад. Вале сухани охирро танҳо Хави гуфта метавонист ва бо сабаби зиёд будани ҳамлагарон дар даста варианти Адама Троуре аз рӯи хат задан низ буд. Вале билохира интихоб дар Дани Алвес афтод ва фикр мекунам ин хато ҳам нест. Ба фикри шумо кадоме аз ин футболбозонро бояд дар рӯйхати иштирокдорони Лигаи Аврупо шомил намекарданд? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дӯстон, боз хотиррасон мекунам ки мо дар Телеграм ва Инстаграм канали БАР-САТИҷИ дорем ки дар он ҷо хабарҳо сари вақт мебароям ва албатта ки бо забони тоҷикӣ. ва он хабарҳоро шумо метавонед бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ссилкаи Телеграм ва Инстаграм канали БАР-САТИҷИ дар описаниyaи ин видео. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.